дар бозори мардикори шаҳри Душанбе мардон даста ба сӯи ҳар як мошини наздикшаванда медаванд. онҳо розӣ ҳастанд кореро бар ивази пули ноарзандае ки корфармоён пешниҳод мекунанд иҷро бикунанд. мардикори ҷавон Хуршед Сангов аз он нороҳат аст ки аз сабаби омадани одамони нав корфармоён нисбат ба пештара хеле камтар музд медиҳанд. баъзан то пайдо шудани кор бояд 3 ё 4 рӯз мунтазир шавед. пас аз он ки муҳоҷирони зиёде бо сабаби пандемия ба ватан баргаштанд, шумораи мардикорон рӯз аз рӯз афзоиш меёбад. пештар дар як рӯз 170-200 сомонӣ ба даст овардан мумкин буд. ҳоло бошад на бештар аз 20-30 сомонӣ. дар ин ҷо ҷавонони зиёде ҳастанд ки аз субҳ то шом интизори коранд, аммо бо дасти холӣ ба хона бармегарданд, мегӯяд Хуршед. сокини дигари ноҳияи Рӯдакӣ бо номи Қосим тасдиқ мекунад ки мардикорон ба ҳама гуна музди меҳнати худ розӣ ҳастанд. барои андова кардани як мураббаъметри девор қаблан 10 сомонӣ пардохт мешуд, аммо ҳоло баъзе коргарон розӣ ҳастанд ки ин корро ба маблағи 6-7 ва ҳатто 5 сомонӣ анҷом бидиҳанд. андӯҳгин мешавад Қосим. бисёр ярмаркаи кори ҷойҳои холӣ гузаронида мешавад, лекин аз сабаби он ки маоши он ба мардум қонеъкунанда нест, ин ҳама вакансия ки дар бозори меҳнат пешниҳод карда мешавад ниҳоят гӯем талаботи кам дорад. қаблан таҳқиқоти созмонҳои байналмилалии молиявӣ нишон дода буданд ки ҳар як оилаи чорум дар Тоҷикистон аз ҳисоби интиқоли маблағҳои наздикони худ аз муҳоҷирати меҳнатӣ зиндагӣ ба сар мебаранд. нест як кор мешавад ҷанҷол даъво